салом дӯстон, имрӯз бо шумо мегзарем мавзӯи дуюми зоологияи ҳайвонҳои мурғадор рафтем. Хоб, мо уфтодаем ки дар дарсҳои пешина ки типи хордорон се зертип доранд: зертиби бекойсарон, зертиби ҷании хордорон ва зертиби мурғадорон. Хоб, мо дар дарсҳои гузашта ба шумо дар бораи тамоми типи хордорон маълумоти умумӣ дода будем. Анакнун дар маълумот будем дар ин мавзӯъ дар бораи зертиби бекойсарон рафтем. Хоб, зертиби бекойсарон як синф дорад. синфи сархордорон ё ки мегӯянд нештаршаклон. зертиби бекойсарон як синф доштааст, синфи сархордорон ё ки мегӯем нештаршаклон. Хоб, номи зертиб. Хоб, яъне чаро ин зертибро бекойсарон ном гузоштанд? Барои он ин зертибро бекойсарон мегӯянд ки дар намояндаҳои ин зертиб косахонаи сар ба вуҷуд наомадааст. Яъне косахонаи сар надоранд, косахонаи сар надоранд. косахонаи сар надоранд. Бинобар ҳамин ин зертибро чӣ мегӯянд? Бекосаи сарон. Хоб, намояндааш нештаршакл. намояндааш мешавад нештаршакл. Рафтем. Хоб, маълумоти мо дар бораи нештаршакл. Шакли нештаршакл, нигоҳ кунед. Шакли нештаршакл монанд аст ба чӣ? Корчаи ҷарроҳӣ. Нигоҳ кунед. Монанд аст ба чӣ? Ба корчаи ҷарроҳӣ. корчаи ҷарроҳиро мегӯянд лансетник. лансетник. лансетник ё ки мегӯем нештар. ё ки мегӯем нештар. яъне шакли бадани нештаршакл монанд аст ба лансетник ё ки чӣ мегӯем? Нештар. Бинобар ин номашро чӣ мегӯянд? Нештаршакл ё ки лансетник. Хоб, андозааш 6 то 8 сантиметр мешавад. Дар баъзе намояндаҳош 6 сантиметр, дар баъзе намояндаҳояш хоб 8 сантиметр мешавад андозаи бадан. Хоб, муҳити зисташ. муҳити зисти нештаршакл ин баҳри сиёҳ аст. баҳри сиёҳ. яъне аввалин маротиба ин намуди ҳайвонро дар баҳри сиёҳ ёфтаанд. яъне муҳити зисташ баҳри сиёҳ мебошад. Хоб, дарси пурраро метавонед аз телеграм-канали мо дастрас намоед. Ссилкаи он дар описание гузошта шудааст.